қабули довталабон ба донишгоҳ донишкадаҳо кай оғоз мешавад? Ба ин суол Ҷаъфарзода Сабзалӣ Файзалӣ, роҳбари Маркази миллии тестии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз зимни нишасти матбуотӣ посух дод. Ба гуфтаи мавсуф, давраи асосии қабули довталабон ба муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва касбии кишвар аз 1 март оғоз гардида то 30 апрел идома меёбад. Давраи дуюм аз 1 июн оғоз мегардад. Давраи сеюм аз 3 сентябр оғоз шуда, давраи чорум аз 24 октябр оғоз ва то моҳи декабр идома меёбад. Инчунин гуфта шуд ки хатмкунандагони синфи 11 114 000 нафар буда, синфи 9 ба 150 000 нафар мерасад ки аз солҳои гузашта зиёдтаранд. тавре зикр гардид, маблағи қабули довталабон ҳоло муайян нашудааст. Ҷаъфарзода Сабзалӣ гуфт ки маблағи довталабон дар мувофиқа бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва агентии зидди инҳисорӣ муайян карда мешавад. хабару дигар матолиби ҷолиби моро дар YouTube, Facebook, Instagram ва Telegram пайгирӣ намоед ва обуна шуданро фаромӯш накунед.